салом алейкум ба ҳама бародару бародари азиз. мо қарор дорем дар хонаи намо бародаре ки гуфта будем соҳиби 7 фарзанда бародару ҳа якчанд рӯз борон барфи исуса кор борои мо камтар монда буд ва ҳозир мебинем ки дар кадом шароит қарор дорад ва чанд қадар хонаро соз кардагиянд ва мебинем ай рафти кор. бародарои азиз, ҳуҷҷатотон тамом шуда мехоҳед граница бигзаред. Пас ба Акай Муҳиддин муроҷиат кунед. Акай Муҳиддин зиёда аз 7-8 сол аст ки муҳоҷирони тоҷикро аз Москва ба Қазоқистон мебара меёра, яъне хати сарҳад Москва Қазоқистон. Беҳад одаи боваринокай. Айнои мо гап занем, иншоалло барои шумо тахфифо мекунам. Ассалому алайкум. Ки мо ваъда карда будем ки мо соз мекунем анами коридори ами хонаро ду комнаташа ва берун аиҷа мо мекунем туалет, яъне ҳоҷатхона ва ҳамом ва ози шикатур кришаш полни ба анҷом аз як кусока ки дигаш мондаги ози мезананаш ва шикатуршам шикли худои нози мебинем. Ями коридорай шикатурш полни ба анҷом аз ита чихеле ки гуфта будем ис тараф хати бояд дар шавад. Инҷа чапа мекунанд дар тарафи ҳамом, ҳоҷатхона, кухнӣ ва ина хонаҳоша будро мебинем. На алҳамдулилло полни ба охир расондагиан шикатурша дроим бо кришаша болора мебинем ки чанд қадар баланд кришаро бардоштагиан. кришаша болора мебинем ки чанд қадар баланд кришаро бардоштагиан. ози бес бисмиллоҳи раҳмони раҳим. бародаро ина айни ҳол мо қарор дорем дар болои криша ва алҳамдулилло ина ҳамаш 100% полни задаги таб тайёр. криша баландиш 4 метрай ва шояд дар иҷа бародарое бошанд ки савол битанд ки мақсад чӣ ба иқа кришаи баланд кардем. хулоси гап ман дар чанд наворум гуфтум, бо як бор дига мегӯм, ҳамин бародара зиндагиш вақтиша хуб буд ва дар ҳамин ҷае ки ин замин харидагия пасти паст бояд хона дуошона бошад. ба хотире ки ҳамин пагам ягон мушкилӣ нашавад, ягон проблема нашавад ҳамин ҷада, ба хотири ҳамин мо ҳамин кришаша баланд бардоштем ки ба монанди дуошона бошад хона ва дар оянда метавонад ки худаш ҳаминҷаро ремонт кунад, ҳамчун як дуюм ошона истифода бара. ба ҳар ҳол оздираша мо ҳамин қадар кардем ва ҳазор раҳмат мегӯм бозам ҳамон нафароида ки мақсад инҳо вобаста чихеле ки ҳамаи видеоно такрор мекунам ба мушкилое ки худшон дорам, бо кӯшиш мекунам ки намхели бародарро дастгирӣ кунам ва якҷоя будани мо пешявии моро ишон медиҳад ва анамхели шояд мо ҳар сол 10 нафара соҳиби ҳамхели ҷои истиқомат кунем ё 10 нафара мушкилиша осон кунем. ин аз шукри худо кор хеле пеш рафтисе. нафароне ки дар Федератсияи Русия қарор доранд ва мехоҳанд ки рақамҳои телефони мобилиашон 4-8 7 1 ё ин ки 0101 ё ин ки 0202 бошад, хулас рақамҳои девона дошта бошанд, метавонед ба рақамҳои рӯекран буда муроҷиат кунед ва 20% пули шумо ба хайр хоҳад рафт.
درباره کوخنی، حمام، حجتخانه گفتیم. این همین طرف زننده باید این همینجا در قسم این طرفش کوخنی ساخته شود و این طرف حمام. این هم خیلی حجتخانه انشالله ساختمانش هم امروز سر میکنن. هم خیلی نصیب انشالله که 8 یگان ماه پس پونلی با اوخی برسده خدا خواه. پس اولی که بهار بارون میبره استو یه روز کار میکنن روز کار نمیکنن و خاطر همین کمتر کار چسبید انشالله هوا کند کوشش میکنیم تستر کار را بکنیم و علم خونه را بسپریم و بگذاریم انشالله و خونه دیگر یک خونه دیگر در ارتبوز با فکرم و میریم انشالله با دستگیری برادرها ساز میکنیم خدا خواهد. دوباره همه چیز دوباره غمخوریتون زنده باشین.